расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни даҳум рақами рейтинг Тим Эллиот бо рекорди 19-12 ва 11-ум рақами рейтинг Муҳаммад Мокаев бо рекорди 10-0 рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ситораи нави UFC бо Никал гуфт ки бо кадом шартҳо бо Ҳамзат Чимаев муҳориба мегузаронад. ма бо Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳам, аммо мо ҳар дуямон боз ҳам бояд худро машҳуртар кунем. Ҳамзат аллакай дер боз аст ки муҳориба гузаронидагӣ нест. охирон муҳорибаи ӯ зидди Кевин Холланд буд. ман муҳорибаи ӯро зидди ҷангварони вазни миёна дидан мехостум ва ҳамзамон ман низ бояд якду муҳорибаи дигар гузаронам. ҳадафи ман дар муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев ин муҳорибаи унвонӣ дар Лас-Вегас аст. майдони Лас-Вегас мекафад вақте ки ман Ҳамзатро ба нокаут равон мекунам. агар ки ин муҳориба барои унвон шавад, пас бале, ин муҳорибаи калонтарин барои ман мешавад. муҳорибае ки ман орзу мекунам. ва ин камарбанд набояд ки камарбандҳои сохта ба монанди БМФ бошад, балки камарбанди ҳақиқии вазни миёна, гуфтааст Никал. хотиррасон мекунем ки ҳам Ҳамзат Чимаев ва ҳам Бо Никал ҷангварони бебохтанд ва баъзаи ҷангӣ ҳар дуяшон албатта ки гӯштин аст ва ҳар дуяшон дар вазни миёна баромад мекунанд. бале, Ҳамзат ҳоло дар вазни миёна баромад кардагӣ нест, аммо ӯ расман ба вазни миёна баромадааст ва бояд ки муҳорибаи навбатии худро дар вазни миёна гузаронад. лекин айни замон маълум нест ки ӯ муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. тобови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки агар реванш байни Александр Волкановский ва Ислам Махачев баргузор гарда ба фоидаи кӣ ба анҷом мерасад. намедонам барои чӣ, аммо фикр мекунам ки дар ин муҳориба шанси онҳо баробар аст 50 ба 50, чунки Волкановский аз муҳорибаи якум дида ба боварӣ зиёдтар мебарояд. ҳама мегуфтанд ки ӯ гӯштини Исламро манъ карда наметавонад, аммо ӯ ин корро карда тавонист. пеш аз муҳориба ҳама мегуфтанд ки Ислам барои ӯ рақиби вазнин аст. гӯштини озоди Ислам хеле сахт аст ва ӯ Волкановскийро тамоми 25 дақиқа метавонад ки ба замин афтонад, аммо Ислам ин корро карда натавонист. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле наздик буд ва ман фикр мекунам ки дар реванш агар ки Волкановский ба формаи хуб барояд, пас ғолиб шуда метавонад. агар ки Ислам ба формаи хуб барояд, пас Ислам ғолиб мешавад, чунки онҳо ҳар дуяшон ҳам Алекс ва ҳам Ислам ҷангварони сатҳи олиянд. аммо ғолиб ҳамон касе мешавад ки рӯзи муҳориба ба формаи хуб мебарояд, касе ки лагери тамринии хуб гузаронад, касе ки вазнкамкунии хуб гузаронда худро хуб барқарор кунад, касе ки шаби муҳориба худро хуб ҳис кунад, касе ки ба формаи хуб барояд, ҳамон кас ғолиб мешавад, гуфтааст Арман. хотиррасон мекунем ки аз рӯи суханҳои мураббии Ислам Хавьер Мендес ва менеҷери Ислам Али Абдулазиз, Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 мегузаронад, аммо то ҳол маълум нест ки зидди кӣ. ана оиди Волкановский бошад, пас ӯ рӯзҳои наздик дасти худро ҷарроҳӣ мекунад ва баъд ӯро худбарқароркунӣ интизор аст. дӯстон, худи шумо бо прогнози додаи Арман Царукян розӣ ҳастен ё не? метавонем фикрҳои худро дар комментария нависен, мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни вазин Фрэнсис Нгану боварӣ дорад ки Дана Вайт намехоҳад ки ӯ муваффақ бошад. ман доимо исбот мекунам ки Дана Вайт ҳақ нест, ҳатто агар ки ӯ дар тарафи ма бошад. масалан мегирем, Дана Вайт омода буд ки муҳорибаи Ҷон зидди Тайсон Фюриро бо қоидаҳои ММА ташкил кунад, пас барои чӣ онҳо муҳорибаи Нгану ва Фюриро бо қоидаҳои бокс ташкил кардан намехостанд? ман фикр мекунам ки ӯ ҳамин гуна мехост ки муҳорибаро аз ман гирифта ба Ҷон Ҷонс диҳад. ӯ ҳатто ба Ҷонс ва Фюри шартнома равон кард, аммо дастаи Фюри ин шартномаро рад карданд. махфӣ нест ки бисёриҳо шикаст хӯрдани маро дидан мехоҳанд. онҳо муваффақ будани маро дидан намехоҳанд, гуфтааст Нгану.
ҳамчунин дӯстон имрӯз хабар баромад ки Фрэнсис Нгану дар муҳориба зидди Тайсон Фюри $8 миллион кор мекунад. агар ки маоши ӯро дар UFC гирем, пас ӯ дар охирон муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC $600,000 кор карда буд. акнун боша бинед ки дар бокс ӯ 13 маротиба зиёдтар пул кор мекунад ва Фрэнсис Нгану бо ин рафтори худ исбот кард ки агар тамоми ҷаҳон зидди ту бошад ҳам ту ба мақсади худ расида метавонӣ. танҳо таслим нашав ва роҳи худро ба сӯи ҳадафат идома деҳ. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипид шуда.